бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи татбиқи ҳадафҳои соли вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ 2026 дар Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмоишгоҳи нави энергетика, захираҳо ва энергосарфанамоӣ мавриди истифода қарор гирифт. Ба иттилои масъулон, озмоишгоҳи мазкур яке аз воҳидҳои муҳими илмӣ таҳқиқотии институт буда, фаъолияти он ба омӯзиш, таҳлил ва татбиқи технологияҳои муосири энергетикӣ, истифодаи самараноки захираҳои энергетикӣ ва рушди энергосарфанамоӣ равона гардидааст. дар озмоишгоҳи мазкур бисёр таҳқиқотҳои илмӣ дар самти омӯзиши манбаъҳои барқароршавандаи энергия, алалхусус панелҳои офтобӣ ва установка ё ин ки таҳқиқот бурдан дар самти насби таҷҳизотҳои ки аз ҳисоби шамол истифода мешавад ва инчунин таҳқиқотҳо дар самти бурдани истеҳсоли биогаз ва таҳқиқотҳо бурдан дар самти сифати энергия ва инчунин гузарондани аудити энергетикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунад. ин таҳқиқотҳоро дар ин лаборатория гузарондан мумкин аст. зикр шуд, ки дар шароити имрӯза масъалаҳои таъмини амнияти энергетикӣ, истифодаи оқилонаи нерӯи барқ ва коҳиши талафоти энергия аҳамияти бештар пайдо намуданд. Аз ин рӯ фаъолияти чунин озмоишгоҳ барои пешрафти соҳаи энергетикаи кишвар аҳамияти бузурги илмӣ ва амалӣ дорад. дар даврони истиқлолӣ якуним озмоишгоҳи энергетикӣ ҳаст, ки дар институт масъалаҳои об ба истифода дошта шудааст. дар ин таҷҳизотҳои замонавӣ ҳаст, ки барои гузарондани яке аз таҷҳизотҳои ин таҷҳизотҳое бошад, ки барои гузарондани худи хати интиқоли барқ аз фидер истгоҳи трансформаторӣ то охирша нишон медиҳад, ки дар он ҷо дар ҳар як ҳисобкунаки барқӣ чанд қа энергия сарф шудааст. тавонои онро нишон медиҳад, иқтидори умумии онро нишон медиҳад, ки ҳар як муштарӣ чанд қа истифода бурда истодааст. се намуд таҷҳизотҳо барои энергиясарфанавӣ намуд дорем ва ин нишон медиҳад, ки дар худи бино чанд қа гармӣ дохил мешавад, ё ки худи мо метавонем омӯзиши худи кирпичро ё ки ягон намуди материали дигаре, ки дар биноҳо истифода мешаванд барои энергиясарфанавӣ омӯзиш гузаронем, ки ҳамон чанд қадар гармиро мегузаронад, чанд қа гармиро намегузаронад барои сарфанамоӣ намудани энергия дар фасли тобистон ҳам дар фасли зимистон, ки аз бинои мо на хунукӣ барояд дар фасли тобистон, на дар зимистон на гармӣ барояд. фаъолияти озмоишгоҳ танҳо ба корҳои илмӣ маҳдуд намешавад. дар ин ҷо барои корхонаҳо ва муассисаҳои истеҳсолию иҷтимоӣ таҳқиқоти энергетикӣ гузаронида шуда, роҳҳои коҳиши талафоти нерӯ ва баланд бардоштани самаранокии истифодаи захираҳо муайян карда мешавад. масъулон иброз доштанд, ки бо истифода аз таҷҳизоти муосир ва имкониятҳои илмӣ, озмоишгоҳ метавонад дар рушди энергетикаи миллӣ, татбиқи технологияҳои инноватсионӣ ва таҳкими амнияти энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзанда гузорад.